риояи қоидаҳои беҳдошти, фосилаи иҷтимоӣ, бастани ниқоб яке аз аввалин роҳҳои пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ, аз ҷумла бемории сироятӣ дар бо вуҷуди оне ки вазорати беҳдошт шурӯъ аз 21 июн қайди дубораи ин бемориро дар Тоҷикистон расман эълон намудаву аз шаҳрвандон дархост ба амал овардааст ки гигиенаи шахсиро қатъан риоя намуда аз рӯи реҷаи ниқобӣ амал намоянд. мутаассифона дар бозору мағозаҳо ва гулгашту хиёбонҳои шаҳри Панҷакент хеле кам шаҳрвандоне ба ин аҳамият медиҳанд. ҳангоме ба бозори марказӣ ворид гардидем, на фақат харидорон, балки фурӯшандагони бозор бе ниқоби муҳофизатӣ ба савдо машғул буданд. хостем бо бархе аз эшон дар ин бора суҳбат намоем, вале онҳо аз посух додан ба саволҳои мо худдорӣ намуданд. бархе аз сокинон бошанд бо тамасхур чунин ҷавоб мегуфтанд. Маска набастагем. Надорам афтир мешудми нестия. Набастагем тамоман. Маска намебандам ман тамоман. шумо тавсия метед ки маска набандам? Ман тамоман маска набастагем, нафасам мегарад, мумкин не маска бастам. Ҳар роз мебуд, имрӯз нест. маска дар кун. чиро шумо бемаска гаштед? ҳозир гирифта будам, ин савдо кароста мебахшед. шахс аз он дар тааҷҷуб мемонад ки саломатии ҳар нафар дар дасти худи ӯст. пас чаро ҳамагон ба саломатии худу атрофиёнашон фикр намекунанд? кӯдакистонҳо бошанд нисбат ба дигар қисми ҷомеа пурра аз рӯи реҷаи ниқобӣ амал намудаву ҳар субҳ бо санҷиши ҳарорат ва антисептик намудани дастон кӯдаконро қабул менамоянд. диққат, диққат! ҳамдиёрони азиз, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш менамоям ки фосилаи байни ҳамдигарро нигоҳ дошта дар ҷойҳои ҷамъиятӣ аз ниқобҳои тиббӣ истифода баред ва қоидаҳои гигиенаи шахсиро фаромӯш насозед. ин дар ҳолест ки кормандони шӯъбаи ёрии таъҷилӣ ҳамарӯза тариқи баландгӯяк дар кӯчаҳои шаҳр гаштаву огоҳ менамоянд ки фосилаи иҷтимоиро нигоҳ доред, дар ҷойҳои ҷамъиятӣ реҷаи ниқобиро қатъиан риоя намоед. пас чаро мо бояд ба саломатии худ беэътиноӣ намоему боиси сироятёбии наздикони худ бигардем? умед бар он менамоем ки ҳама сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент ба саломатии худу атрофиёни хеш бетаваҷҷӯҳӣ нанамуда аз истифодаи ниқоби муҳофизатӣ даст намекашанд. зеро набояд фаромӯш кард ки пешгирии беморӣ аз табобати он ба маротиба осонтару арзонтар аст. гузариши Мартаба Раҳмон ва Хаём Ҷураев барои барномаи иттилоотӣ Пайғом. ва қоидаҳои гигиенаи шахсиро фаромӯш насозед.